ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо имрӯз ҳастем дар бозори Корвон, дарвозаи чандум шидаги ози дашта рақам надорад, ҳафтума дабар шашум бозори нав зора талаботш зиёд шид. ана мо як бор дига сиёмка мекунем барои шумо, амиро дар бораш хушр маълумот метаҳем ки шумо бифаҳмед. ҳамиҷа сар мекунем. тумикои новинка то поёна ё михои зарҳалқати дуктагиам ё безразмериям наршун 160 сомон. 180 сомон. ду намуд нарх ҳаст иҷада. Расветкош бисёрам. ё Туркия на ака? ё Туркия 180 сомон. касе ки заказ мекуна мо дастафта дорем. ё фарқияш шумо ки пешон оишошон дига хелтара. фирмашон Сирим да фирмаи Сирим қати. маромат. касе ки чӣ мекуна маромат дуя. не пишта бо ҳамон чиёам. шубои истеҳсоли Бишкек. аз заказ кардане маромат мо телефонро мемонем. доставка дорем Русия, Германия, Қозоқистон, Қирғизистон, ҳамаи ҷо. ана иҷа ки шумо ин чизоро мебинед, ё шубои истеҳсоли Қирғизистонан, фирмаи нағзаш. маромат то размери I46 доре на? I46 то 58. маромат то 58 тора метавонед кичикунед. шубои Қирғизистон, Бишкек. нақшон 400 сомон. 400 сомонӣ. ҳар намудуш ҳастай. не борода ҳастай бо ёш. ё ҳамам хеле расветкошан. не шубои ба дараҷаи улу на. ҷошон фешон хеле закрӯбкошони хеле. на усношон. бо айда тараф. ана хеле рӯйшо дорам. маромат касе ки чӣ мекуна заказ кардани бошад маромат заказ кунед. мо доставка дорем. маромат хушр карда шумо бубинед. вибрато накунед. занг бизанед. не чизе ки шумо мебинед ё безрукавкои истеҳсоли Узбекистон, фирмаи Зуршай то размери 58 пуш. шумо мада занг бизанед. ки хеле поёнаш замок дорад. замокош аҷоибот хушва. баъд сабкака безрукавкаи сабкаки валонови я чӣ намегзара борон намегзара. фақат ҳамин чизо ҳаста. касе ки тестар ки заказ кард ҳамин соби ҳамин чиз мешава. ё ина пиштошон то 58-60 пушам метавона ки чикна барое ки ё беҳад калона 60 пушам метавона ки занг бизананд. ҳамин чизоро мо доставка дорем. ё ҳам дар бозори Корвон ҳафтум дарвозадан шашум рияда. наршон 250 сомонӣ. нархи дона ҳаи. марҳамат касе ки занг мезанам. яҷода чӣ дора? начос дорад. мехош аҷоиботам. марҳамат касе ки мехоҳад занг мезана. мо доставка мекунем.